Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom DJ. Имрӯз 8 сентябри соли 2023 ва пешкаши шумо 10 хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва имрӯз пешкаши шумо мегардад ҳавлии фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 135 000 сомонӣ ки таъмир дорад. Инчунин дӯстони азиз, хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, яъне ду хонага дар Испечаки шаҳри Душанбе, ду хонага дар Қараболӯи шаҳри Душанбе бо нархи 366 000 сомонӣ, се хонага дар 102, ду хонага дар 91 микрорайон ва се хонага дар кӯчаи Майковский шаҳри Душанбе бо нархи 460 000 сомонӣ. Ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб аз дигар минтақаҳоям ҳастанд дӯстони азиз, ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Ёвон, ноҳияи Ҳамадонӣ. Барои ҳамин ҳатман навор монад то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст надиҳед. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Ва агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама даркор аст, ба рақамҳои барои реклама 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. ҳамватанони азиз, ҳамаи шуморо бо фарорасии рӯзи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 9 сентябр табрик мекунам. худованд ҳамеша давлати моро нигоҳубин бошад ва дар ватани азизамон ҳамеша ободиву оромӣ, ваҳдату сулҳ бошад. дӯстони азиз, хонаи ҳар як тоҷик пур аз хушбахтиву хурсандӣ бошад. боз як бори дигар ҳамаи шуморо бо ин рӯзи таърихӣ табрик мекунам аз номи канали Dom DJ. акнун навормона сар мекунем, чун ҳар вақта бисёри бад гап намезанем. рафтем. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ пеши мошинбозори шаҳри Душанбе. ҳавлӣ 2 сотиқ замин ва 2 дархона дорад. таъмир дорад дӯстони азиз, таъмири замонавӣ, абой, баня, кухни, ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст. барқ ва об ҳаст, ҳуҷҷатам ҳаст дӯстони азиз. нархаш ҳамагӣ 135 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom DJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. ҳавлӣ бениҳоят арзон мебошад, ҳамагӣ 135 000 сомонӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ назди мошинбозори шаҳри Душанбе ҷойгир аст. 2 сотиқ замин ва 2 дархона. марҳамат, фурсати хубро аз даст надиҳед. чор сотиқ замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансурда ҷойгир аст. кӯчаи Камола, ҳуҷҷат 100%, об ва барқ ҳаст. пеши мактаби 39 ҷойгир аст. нархаш 250 000 сомонӣ мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. WhatsApp доранд. Ориентир калитсевои сеюм база наздикиёи повороти аэропорт. маршрути 15, 5, 16, 8 ва автобуси 23, 39 ва 2 аз наздикиш мегузарад. нархаш боз такрор мекунем 250 000 сомонӣ. аз раҳи калон 500-700 метр мебошад. марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Қайнама. 10 сотиқ замин ва 3 дархона дорад. як тапчан бо ремонти нав таъмин аст. ошхона, анҷомхона, кухни, баня ва ҳоҷатхона ҳаст. нархи ҳавлӣ бошад дӯстони азиз, ҳамагӣ 195 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳардуш WhatsApp доранд. нархи хона боз арзон мешавад ва об ва барқ ҳам низ дорад. марҳамат дӯстони азиз, фурсати хубро аз даст надиҳед. 10 сотиқ замин, заминаш бениҳоят калон аст. 3 дархона дорад, хонаҳош таъмир доранд. мехаред, медрону зиндагӣ мекунед ва бо барқ ва обам таъмин ҳастанд. бо нархи ҳамагӣ 195 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ, совхози Ангурбоғ. участкои нав мебошад ба номи Истанбул. 7 сотиқ замин ва 5 дархона дорад. веранд, баня, ҳоҷатхона, аловхона, ҳезумхонаам дорад. агарод дорад. дарахтҳои калон аст. барқ ва об дорад. гирди ҳавлӣ маҳкам мебошад. рақамҳои соҳиби хона
дар рӯи экран дӯстони азиз ва нархи ҳавлӣ бошад 220 000 сомонӣ. Чӣ хеле ки мебинед хона таъмираш хуб аст. рақамҳо барои тамос чун ҳар вақта дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 13 мебошанд. WhatsApp доранд аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хона дар ноҳияи ҳамадонӣ ҷойгир аст. 7 сотиқ замин ва 5 дар хона бо нархи 220 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ, бештар номаш Ленский район, дар деҳаи Зайнабобод ҷойгир аст. Сароб 134 мебошад. 8 сотиқ заминаш хуб аст, яъне масоҳаташ калон мебошад. 2 дар хона, кухни, туалет, ванна ҳамаш ҳаст. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи каналмон муроҷиат кунед. нархи ҳавлӣ бо маслиҳат мебошад дӯстони азиз, яъне ба соҳиби хона занг мезанед, соҳиби хона ба шумо нархи ҳавлиро мегӯянд. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. 8 сотиқ замин ва 2 дар хона дар деҳаи Зайнабободи ноҳияи рӯдакӣ. нархаш бо маслиҳат мебошад. чӣ хеле ки мебинед гирди ҳавли маҳкам аст, дарвозаам дорад. марҳамат. дӯстони гиромӣ, акнун 5 таи дигар хонаҳои фурӯшӣ ҳамашон аз шаҳри Душанбе мебошанд, яъне аз 6 то 10 хона ҳамашон аз Душанбе ва якум хонаи фурӯшӣ аз Душанбе 2 хонага мебошад бо масоҳати 51 метри квадратӣ дар 12 ошунаи бинои Новостройка ҷойгир аст. дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе, Зарафшон, Испечак 14. Дом дар назди роҳ ҷойгир мебошад. маълумоти бештар бо занги телефонӣ мегӯяд соҳиби хона ва нархи хона 390 000 сомонӣ боз савдо мешавад. чӣ хеле ки мебинед хона таъмир дорад, таъмирашам хуб аст. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, дар Қараболо ҷойгир аст. 2 хонага мебошад бо масоҳати 79 метри квадратӣ дар 21 ошунаи бинои Новостройка. худи бино аз 22 ошуна иборат аст. дом тайёр аст, метавонед ремонтро, яъне таъмири хонаро сар кунед. мардум аллакай зиндагӣ доранд. 3 талиф дорад. дом рӯпарӯи кӯхи Борбада ҷойгир аст. Қараболо. алиш намешавад, фақат нақдӣ фурӯхта мешавад. налични бо нархи 366 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар 102 микрорайони шаҳри Душанбе 3 хонага мебошад бо масоҳати 75 метри квадратӣ дар 1 ошунаи бинои Советӣ. худи бино аз 9 ошуна иборат аст. ноэтажка мебошад дӯстони азиз. таъмири миёна дорад. қисман бо чизу чораш фурӯхта мешавад. дар 102 микрорайон ҷойгир мебошад. на он қадар дур аз донишгоҳи забонҳо, институти забонҳо мегӯянд дӯстони азиз. 550 000 сомонӣ мебошад. нархи хона боз савдо мешавад. марҳамат. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. якчанд мардум бисёр хоҳиш карданд аз 102 микрорайон хонаи фурӯшӣ бошад аз домои Советиш. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 91 микрорайон 2 хонага мебошад бо масоҳати 51 метри квадратӣ дар 13 ошунаи бинои Новостройка. худи бино аз 16 ошуна иборат аст. 1 хонага ба 2 хонага табдил додагиянд. дар 91 микрорайон наздикии поликлиникаи 10. ҳуҷҷат техпаспорт ҳаст. бо ҳамаи чизу чораш фурӯхта мешавад хона бо нархи 55 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз.
се хонага бо масоати 54 метри квадратӣ дар кӯчаи Майковский, шаҳри Душанбе. Дар гардиши Майковский ҷойгир аст. Лаби раҳ доми кирпичнӣ мебошад. Доми советӣ ва фурӯхта мешавад бо нархи 460 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. Ва тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки аҳамият додем, дар ҳамин навор монд ягонта яххонага аз Душанбе набуд ва умуман агар бинед як хеле наворҳо монда яххонагаҳо ё ин ки умуман нестанд ё ин ки бениҳоят кам ҳастанд. Сабаб дар он мебошад ки дӯстони азиз ҳозир яххонага дар фурӯш бениҳоят кам аст. Кам шудан аз ҳамин сабаб нархҳошон боло рафт. Дӯстони азиз, аз сабабе ки яххонага ҳозир камай дар фурӯш, нархҳошон баланд рафт. ҳозир ҳамин болемени яххонага бо нархи 300 000 сомонӣ ёфта мешавад, ки каме баланд аст барои яххонага. баъзе вақт мебинем эълонҳоя дар домои откритый лестница яххонага бо нархи 330 000 мондагианд, 320 000 сомонӣ мондагианд, ки нарх албатта ки қимат аст барои яххонага. аз ҳамин сабаб мо ҳам намемонем дар эълон. интизор ҳастем шояд байнда агар ягонта варианти яххонагаи хуб ғалтад бо нархи хуб, ақаллам 260-250 000 сомонӣ, ақаллам ҳамин нарх қади ғалтад, мо баъд дар эълон мегузорем. ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.